салом алейкум, хуш омадед ба канали ютуби ман ва ман имрӯз мавзӯи ман видеои ман дар бораи госпрограмма переселение, яъне барои чи ба забони русӣ мегӯям. зиёд инсонҳоро ба забони тоҷикӣ гӯям намефаҳманд, бисёр калимаҳоро ба забони русӣ мегӯям, чунки тезтар мефаҳманд. Программа переселение ба ҳамаи шумо маълум аст ки ман 3-4 видео дорам дар ҳамин каналам. Метавонед ки бемалол ҳамон видеоро аввал бинед. Ман такроран гап назанам, вақти худро беҳуда сарф накунам. вақте дар ҳамин канали ман дар омадед, ана бинед ҳамин масалан саҳифаи ман агар ки дар омадед, видеоро зер кунед, агар ҳама видеои ман қатор меравад. вақте плейлисти манам плейлисти зер мекунед, агар шумо дар бораи ҳуҷҷатҳо бошад, ан ҳамин видеоро зер мекунед, юрист TJRF тамоми ҳуҷҷатгузорӣ дар анамин қатор подряд меравад. шумо ба шумо даркор будаги видеоро мебинед. мана ин жизн зиндагиро зер кунед. ин дар бораи ҳаҷ, дар бораи сафарҳо, дар бораи дигар аст. барои ҳамин вақте ки калимаи видеоро зер кардед, видео қатор меравад. масалан вақте қатор анамихе рафтам, ба шумо кадом видео даркор аст, ҳамонро зер карда мебинед. ва ғайр ин гуфтаниам ки дар бораи переселение ки саволҳо зиёд шуд. ман дар сафари ҳаҷ будам ва имконият надоштам ки дар ҳаҷ ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. ва аз ҳаҷ баргаштам. аввалин саволҳое ки дар бораи ҳаҷ додам, ман видеои аввалинам дар бораи ҳаҷ аст. ва баъдан боз ваъда додам ки дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ ман ҳатман вақт ёфта ба шумо, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. мана ба ваъдаи худ истодам, ба саволҳои шумо ҷавоб дода истодам. метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. вақте ки саволҳои такрорӣ бошад, ман ҷавоб намедиҳам. саволҳои нав бошад, боз як видео карда ба шумо пешниҳод мекунам. дар комментария бемалол саволҳои худро нависед. программа переселение, нафароне савол додед ки мо навбат ҳастем, 6-7 моҳ шуд ва имконият ҳаст ки шумо ягон кӯмак карда метавонед. на, ман корманди консулгарӣ ё сафорат нестам, ман ҳуқуқшинос ҳастам. зиёд инсонҳо ки аз мо маслиҳат пурсидан, аз канали мо истифода бурдан, айни ҳол онҳо шаҳрванди русия ҳастанд ва зиёди онҳо дар даст ҳамон ҳуҷҷатҳоро гирифтан, яъне шаҳодатномаи переселениеро гирифтан, ба наздикии русия меоянд. вақте ки одам тасаввурот дорад, забони русиро хуб мефаҳмад, интернетро хуб мефаҳмад, бемаълол худаш масалан ба маслиҳати чунин юристо корашро пеш мебарад. агар ки шумо русиро донед, интернетро донед, вақте ариза додед, дар аризаи шумо ҷавоб омад ки аризаатонро қабул кардем, интизор шавед, шумо интизор шавед, ҳуҷҷатҳои худро тайёр кунед. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо шаҳодатномаи таваллуд сар карда ё дар ҳуҷҷатҳои зану шавҳар, фарзандон ё ки фарзандони падару модар ё ки падару модари шумо ягон ҳарф хато бошад, ба шумо проблема мешавад. барои ҳамин дар муддате ки навбат ҳастед, ҳуҷҷатҳои худро пурра аз шаҳодатномаи таваллуд сар карда санҷида тайёр кунед. вақте шуморо қабул кардан ва зиёд инсонҳо бо савол метиҳанд ки моро қабул кардан, аксарияти онҳо омада дар ҳамин русия аллакай масалан ҳуҷҷатҳои худро дар шаҳрвандӣ супориданд ва баъзи онҳо шаҳодатномаи переселение ҳамон сабзро гирифтанд ва аз ҳамон ҷо савол медиҳанд ки масалан мо ҳамон минтақае ки интихоб кардем переселение, агар он ҷо наравем, дигар ҷои русия равем, мешавад? на. вақте шумо кадом минтақаеро қабул кардед, дар ҳамон ҳуҷҷатҳои шумо навишта шудааст, бояд ки ҳамон минтақа равед. масалан калужский област агар шумо интихоб карда бошед ва шумо мехоҳед ки масалан московский област биёед ё дигар област равед, шуморо иҷозат намедиҳанд, чунки ҳуҷҷатҳои шумо калужский област, бояд ҳамон област равед, ҳамон вилоят равед. дар он ҷо рафта дарав печати РВП-ро дар загранпаспорти шумо мезананд, шумо муддати 7 рӯз регистратсия мекунед, агар накунед штраф мекунанд, ҷарима мекунанд. баъд имконият пайдо мекунед, тезтар шаҳрвандӣ да ҳуҷҷатотонро месупоред. аввал шаҳрвандӣ 8 то 1 сол интизор мешудед, айни ҳол муҳлат кам шуд. масалан РВП печатро имрӯз задан, шумо пагоҳ регистратсия кардед, шумо ҳуқуқ доред 1 рӯз 2 рӯз пас ҳуҷҷатҳои шумо тайёр бошад, барои гирифтани шаҳрвандӣ ҳуҷҷатҳои худро супоред. муддати 3 моҳ 4 моҳ шумо паспорти русияро яъне мегиред. барои ҳамин бисёр инсонҳо ба воситаи программа переселение меоянд, чунки бениҳоят имтиёзҳои хуб дорад. хароҷот дорад, аммо на он қадар зиёд. барои ҳамин саволҳои шумо зиёд буд. ман дар ҳаҷ будам, имконият надодам, мана имконият пайдо кардам. ва ғайр ин гуфтаниам ки нафароне ки интернетро намефаҳмед, русиро намефаҳмед, ақаллан ҳамон забони русиро хубтар ёд гиред ки мабодо ҳозир бениҳоят дар баъзе областҳои русия аллакай нафароне ки шаҳрванди русия шудаанд, онҳоро масалан аз забони русӣ попурсида истодаанд. барои ҳава эҳтиёт бошед, забони русиро хуб ёд гиред.
яъне суҳбат карданро ёд гиред, чунки шумо ба ин давлат омада шаҳрванд мешавед, чунки имтиҳон месупоред. ғайри ин интернетро ақаллан амо аъзои оила як нафар донад хубтар аст, чунки ба воситаи интернет ҳама корро буд кардан мумкин аст. дар хона менишинед, ба ҳама ҷо муроҷиат мекунед, ҷавоб мегиред, савол медиҳед, ҷавоб мегиред ва осонтар мешавад. ва ғайри нафарони савол доданд ки дар бораи переселение, масалан нафарони савол доданд ки мо бо шаҳрванди Русия ЗАГС кардем, аммо имконият аст ки бо переселение ҳуҷҷат супорем. агар ки шумо ЗАГС карда бошед, аз рӯи ҳамун осонтар мешавад ва шумо дар оянда шаҳрванд шудан. ин масалан переселение программа мешаванд ки аз дигар давлатҳо меоянд, барои онҳо осонтар меғалтад. нафароне ки дар Русия РВП доред, дар асоси квота метавонед переселение супоред. вид на жительство доред, метавонед переселение супоред. ва нафароне ки аз рӯи падар модар ЗАГС ҳуҷҷат супоридаед, ба ҳамун роҳ пеш рафтан гиред. ғайри ин нафароне дар бораи регистратсия кардан аз ман савол медиҳанд ки дар Русия имконият дорам ки онҳоро регистратсия кунам. На, ман умуман боре ҳам касеро регистратсия накардаам, ҳозирам намекунам, мин баъд ҳам намекунам. умуман имконият надорам ба ин. ғайри нафароне ки дар бораи гирифтани квота, вид на жительство, РВП, гражданство аз ман хоҳиш мекунанд, илтимос мекунанд ки ман онҳоро кӯмак кунам. ман фақат маслиҳат метиҳам ки дар асоси қонун ҳамин хел ҳуҷҷатҳоро ҷамъоварӣ карда бурда супоред. ва умуман касеро ҳуҷҷатгузорӣ накардам, на РВП, на квота, на ВНЖ, на гражданство ва минбаъд ҳам намекунам. фақат маслиҳат метиҳам дар асоси қонун. дар ҳама ҷо ҳуҷҷатсупория худи шаҳрванд рафта месупорад, ба ҷои ва дигар кас намесупорад. агар ҳуҷҷатҳои худро бехато тайёр кунед, онҳо ҳуқуқ надоранд ки қабул накунанд, бемалол қабул мекунанд. куҷои хато бошад мегардонанд, хатогиро ислоҳ мекунед, бо меравед. ва ғайри ин барои ҳамин ба саволҳои шумо ҷавоб додам. ман умуман ба чунин ҳуҷҷатгузорӣ даст намезанам, чунки ин ба компетенти кори ман нест. ман ҳуқуқшинос ҳастам. ман ҳуқуқшиноси махсуси ҳамун идораҳо нестам. ғайри нафароне ки савол додед дар бораи ки масалан бародар ё хоҳар ё апаи ман программа переселение қатъӣ рафт, шаҳрванди Русия шуд, ман имконият дорам ки рафта шаҳрванд шавам. агар дар ҳамун шаҳодатномаи переселение ки ҳамун аз оилаи шумо касе гирифт, дар ҳамун ҷо ному насаби шумо бошад, шумо бемалол омада переселение кати ҳуҷҷатҳои худро месупоред, шаҳрванди Русия мешавед. агар ному насаби шумо набошад, имконият надоред. ва саволҳое ки оиди аз рӯи фарзанди падар гирифтани шаҳрвандӣ додед, ин лоиҳа шудааст, оли қонунан тасдиқ нашудааст. дар бораи ин видео дорам, бемалол метавонед видеои пештараро бинед. ба саволи такрорӣ ҷавоб намедиҳам. айни ҳол аз рӯи падар модар, аз рӯи фарзанд, аз рӯи ЗАГС мисол шаҳрвандон яъне ки ҳуҷҷатгузорӣ карда истодаанд. ва дигараш масалан дар бораи переселение, аз рӯи переселение ҳам масалан бисёр оилаҳо омада шаҳрванди Русия шудан ва давом дорад. ғайри ин агар саволҳое ки мисол шумо метиҳед ман дертар ҷавоб медиҳам, ба баъзе саволҳое ки такроран ҷавоб намедиҳам малол нашавед, видеоро бинед ва мефаҳмед. ва ғайри ин бисёри шумо рақами телефон мепурсед аз сафорати Русия ё аз консулгарӣ. дар видеои пештара ман пурра тамоми давлатҳо, сафоратҳо, консулгариҳо, яъне ҳам рақами телефон нишон додам, ҳам сайтҳои интернетишона. агар шумо ки ёвед ковед, бемалол худатон муроҷиат мекунед, ё занг мезанед, ё ки менависед ба воситаи интернет, ба саволҳои худ бемалол ҷавоб мегиред. яъне ки саволҳо зиёд ҳастанд дар бораи ҳаҷ, дар бораи қонун, масалан ҳуҷҷатгузорӣ. ман ба навбат ҳамин хел видео мекунам, дар ду плейлистам тақсим мекунам, яке дар юрист теҷе, дигараш дар жизн зиндагӣ. метавонед ба касе кадом масалан видео маъқул аст, худатон ёфта кофта бемалол тамошо кунед. дар амони худованд бошед.